Ҳаёт дар Алиф чӣ хел мегузарад? Рафтем. Мудасир, Мудасир. Барои чӣ Алиф? Барои чӣ не? Холодильник апай Женя, кухняи наздик, ҷои хоб. Другие места не принимали. Ну ты же умный человек! Здесь круто, здесь классно, здесь хорошая атмосфера. Барои ки Алифро дӯст медорам. Толик, не, одамо. Барои ки спонтанно хеле дастгоҳ пайдо шуда мебуд. Дресс-кодаш нест. Орифи ҳайсана. Может, не меня, а? Потому что тут можно самовыражаться. Дресс-код нест. Дигар ҷо надорем барои рафтан. Потому что тут по-другому. Алиф нағзайко, как будто грин-карта бурид. Ревесинкои худа, бачаҳо ёш ҳама. Алиф меои проблема гум мешавад. Инша бурид. Потому что мне нравится наш коллектив. Так, Алиф, потому что я могу смотреть на красивые картинки, мне еще за это платят. Фарҳанги Алиф, ҳамкорони меҳрубон. По-моему, лучшее место, чтобы развиваться. Барои ки кофеш бесплатный. Баъзан бо ҳамкоронамон якҷоя филм тамошо мекунем. Барои ки сабз аст. Тут комфортно работать. Потому что это мой второй дом. Ради культуры, ради принципов. Барои чи Алиф, апай Нигина? Чӣ барои чи Алиф? Барои чи Алифа дӯст медоред? Барои ки дӯстш медорам. Потому что Алиф аз ман аст. Рустам! Дар ин ҷо байни ҳамкоронамон ва шӯъбаҳо мусобиқаи шоҳмот мегузаронем. Алиф чӣ дорад, ки дар дигар ҷойҳо нест? Культура. Ҳамин одамон, ҷавонон дидан, ки чӣ хел мешукуфанд, чӣ хел қанат пайдо мекунанд, парвоз мекунанд. Холодильник Жени со вкусняшками. Умуман ҳама чиз, атмосфера Алиф дигар. Меҳр, муҳаббат байни якдигар. Насиба, шумо видеомейкеро, ҳамин хел коллектив, ҳамин хел ҳамкороне, ки дар Алиф ҳастанд, дигар дар Алиф нестанд. Возможность приобретать новые знания и прямо у руководителей. Это семья. Насиба, фақат хурсандиро нишон медиҳӣ, процесси корро нишон намедиҳӣ. Дуруст, на танҳо бозиву хурсандӣ, асосан мо дар ин ҷо кор мекунем. Алиф дар зиндагиатон ягон дигаргунӣ овард? Туро овард ҳамин зиндагӣ. Хай, дӯстои наздик пайдо кардем Алифда. Алиф в моей жизни дал мне стабильность и уверенность в будущем дне, да? Се маротиба буд, ки Алиф рад карда буд дархости маро, вале оқибат ҳам хел шуд, ки ман ба мақсадам расидам. Алиф якта.